ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи назарин саломатиётон хубай. Бозори Корвондаим, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, 61 магазинро барои 5 қатор мешава. Марҳамат духтараку рақамошонам ҳаст дар экран. Борои новинка бисёр омадагиай, махсусан амхе киртачои фасон дубайянайно дубайски 700 сомонай шарфошон катиай донада бо арзон мешава. Мана оптум да бо арзон мешава. Донада 700 сомон. Расветкоша бинен чихе расветкои хушру дора. Ядатиша нишон тиен. Ана ба танада бинен духтарако чихе украшени дор фасонак. Мана 700 сомон. Марҳамат хоҳишмандо бо биёин хитон бинен пуштша манам хе нигин дора. Чорта расветка? Ина нигоҳ кунен. Пуштош кати ҳаммашам хе украшени дори хушру. Барои ягон ҷо рафтан беҳтарин вариант. Марҳамат молочный, сиёҳ, сери, ман рангои беҳад хушру, коричневый. Анаи фасонуш бо дигар хелая. Анаи шабинен цветчам хушру. Мана шарфошон кати 700 сомон донада. Ина касе киртай туёна пристеста буд. Марҳамат биёнани магазини Ла Мираж 61 магазин мешава. Омада ай пеш борошона бинед борои хушру хушровардия. Киртои фасон. Мана сангчоша бинен тозаян. Ана баъдан инай модел омад. И моделам шарфш катия. Нархш чанда ай модела? 600 сомонай бо арзон мешава духтарако. Ана шарфш катия. Иям чанда расветка дора. Мана бинед чихе хушруван. Хулас расветкошам хичам беҳтарин вариантан барои ягон ҷо рафтан. Киртои ҷойравак гуфти гапо. Мана расветкоша бинед чихе хушру. Материалошам беҳтаринай. Ана ҳеҷ чӣ намешава. Ана баъдан духтарако инаи намуд киртобо омадан ҳама намуд гулош. Ира бинен чихе расветка размер ҳама намуд ҳаст. Нархошон чанда ин киртора? 300 сомонӣ будиян оригиналош. Паделкам бровардагиай алакаира. Ҳозир боша и оригиналоша. И магазин биёен бо як бор сифати борошона духча ҳамаша аз назар гузаронен, баъд метавонен харидорӣ кунен. Доставкам доран духтарако. Хоҳе нависен доставкатон кунан. Инаи новинкаи 350 сомон. Материалш янамуд ғавси фасонае ки паплина киш. Мана бо биёен як бор хитон айпеш тамошо карда бинен. این مگزین همی ایپک چقدر بسیار داره دخترکو از همی 300 سومون سر میشه تا 700 سومونه بعد با 1000 چند سمای اورجینال هم داره ورشم از نشون میتم نگاه کنن ایپک را چقدر خوش رو قسمی بالا یا چند سم 800 سومونی ستا کاری دستی دارن این طرفش 700 سومون استینشون کرالفسکی برختای این یا چی ای پیش نشون تیم мана ино 800 сомонан кори дастӣ. Мана ҳамаи ҳами кори дастиай. Марҳамат духтарако киртои фасон дар магазини Ла Мираж. Ана инош боша 600 сомон. Иям амхе кори дастиай. Мана расветкои хушру дора. Ипеки фасони новинка. Ана баъдани кирто ҳастай иҷада 1500 на. Мана ино оригиналои Дубай. Мана 1500. И пуштошам мана баюра украшения дора. Тоза оригиналай. Мана 1800 меган. Яки ё 1500 да метиантона. Интихобшон бисёр. Ана баъд духтаро новинка инаи кирто омадан. Бине киртои духтагӣ тайёр. Армански шолкай пешакошон ҳамашам хе украшени дор. Ҳамаш бо кори дастӣ. Мана як ҳами духтагӣ як киртаи фасони тайёр. Нархш 500 сомон. И остинакша бинен бо чихе хушру. То забори Дубайай. Марҳамат ҳозирашта якчанд намудаш мондай. Яки биёен борзои наздига бисёр мебиёя. Ҳамаи гулош мебиёя тамошо бино. Айни паплинак чанд сомон? Анаи турецки тоза 400 сомонӣ. Мана бинен хушру размерош аст. И вайш я намудаям фақат. Анаи киртара ба бисёр писта буден Дубайя духтаро. Марҳамат нархш 900 сомон. Расветкои фасон дора. Ядид расветкаша нишон тиен. Мана духтаро расветкоша бинен чихе расветкои хушру дора. Киртаям худаш фасони бадай. Ина биёен бо айпеш бинен. Ина молочнишам
хушруи бад. Ана бади не кирта чанд сомон? Ям бори навая? 300 сомон. Бори киҷояи? Мана турки, паплини турки 300 сомонӣ. Ана инчунин ҳастай инахе ипекои оригинал. Турецкиёи тоза, фирмаи Ламираж 1300 сомон. Марҳамат иёра 1500, 1600 ам мефурӯшанд. Мана ҳозима шумода фасоноша ҳамаша нишон диҳам. Ира бинен чӣ хел фасонои хушрӯ дора. Ипекои тоза купра 1300 сомон. Моделои беҳад фасон. Ана баи боло чанд сомай? Ана ҳози болошам нишон метем. Ана тамошобино ина ёра бинен чӣ хел хушрӯванд беҳад фасонак. Кадомеша ки гирен 800 сомонӣ. Бори Дубай. Мана абайёи хушрӯ ҳамроҳи шарфошон. Интихобуш хеле бисёрай, ҳамаш кори дастиянд. Ана бинен материалакошонам оригинал. Ана ба духтаро куртои Дубай ва Турсия арзон шед. 200 сомонӣ. Размер мондагӣ ки нест, аксия кардагиянд. Марҳамат инаи қисми поён ҳамаш куртои беҳад фасон ба бори гуанҷу доранд. Размер не ки мондагӣ нестай. Ино 500 сомон буданд. Инам ино 500 сомон буд. Халадокай материалаш нархаш 200 сомон аксия шудагиай. Ира бинен чӣ хушрӯ. Размерои маида мондагиай бештар. Барои ҳавай аксияи беҳтарин кардагиянд. Ина марҳамат каседа агар размеро дуруст бигира, биёен ай пеш тамошо карда интихоб кунед. Мана нархҳои хуби хуб. Манами халадоко 500 сомон буданд. ҳозир бошад 200 сомонӣ. Мана бори гуванҷу ва бори туркӣ. Ира бинед кардигани қафасон. Кардиганам ҳама хел 200 сомонӣ. Духтарако болопиши аҷоибот. Касе дар кор боша омада пеш бинен. ҳои 100 сомонаҳоям ҳастай. 100 сомонаҳошам нишон метем. Ана ин зимистонаҳоша боша диден Ламиражо. Иноям бори гуанҷу ва туркиянд. ҳамаша 100 сомон кардагиянд. Инам душна ина инам дора нигоҳ кунед. Анам ино 100 сомон. Инами модел 500 сомон буд. ҳозир боша 100 сомон барои шумо. Марҳамат бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 12 дарвоза, 61 магазин. Рӯ барои инами 5 қатор мешавад. Биёен бо айпеш хитон борошона бинен. Ана вайёра нишонтон додем новинкаҳора, куртаҳора. Марҳамат куртои хушрӯ. Мана касе дар корай биёен ин 100 сомона модели новинкай чандта расветка дора. Иш чанд сомай? Иш 600 сомон духтаро. Ана бад бо ҳастай инамудо. Иноям ҳама 600 сомона шарфошон кати. Мана бори Дубай 600 сомон. Кадомеша ки мегирен. Инчунин анаим намудош ҳастай. Мана бинед интихоб чӣ хел бисёрай. 600 сомон тамошобино. Беҳтарин вариант бо инаи новинка будай. Диден ишам ҳам хел 600 сомон капюшон дорак.